бозиҳои олимпӣ баландтарин сатҳи мусобиқаҳои ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад. варзишгарони тамоми кишварҳои дунё кӯшиш мекунанд ки ҳадди ақал рохати ин чорабинии бузурги варзиширо мустақиман ба даст биёранд ва давлати худро муаррифӣ намоянд. имсол шурӯъ аз 4 то 20 феврал дар пойтахти ҷумҳурии мардумии чин шаҳри пекин 24-мин бозиҳои зимистонаи олимпӣ баргузор мешавад. дар таърихи ҳаракати олимпӣ пекин ягона шаҳре хоҳад шуд ки ҳам бозиҳои олимпӣ соли 2008 ва ҳам бозиҳои зимистонаи олимпиро дар соли 2022 мизбонӣ мекунад. аммо ба ин чорабинӣ бо нуфузи ҷаҳонӣ варзишгарони тоҷик рохат дарёфт накарданд. агар ба имкониятҳо дар ин соҳа назар кунем, омода намудани варзишгар дар тоҷикистон хеле мушкил ба назар мерасад, зеро инфраструктураи варзишҳои зимистона дар тоҷикистон ба он ҳадде ки мо бояд дастоварди олимпӣ дошта бошем мавҷуд нест. варзишгарони мо танҳо дар маҷмӯаи лижаронию сайёҳии сафеддараи ноҳияи варзо ба тамрин машғул мешаванд ки солҳои охир бориши барф низ дар ин минтақаи ҷумҳурӣ камтар шудааст. ба ҳамин хотир лижаронҳои тоҷикро лозим меояд ки бештар дар давлатҳои тараққикарда дар ин соҳа ва мавзеъҳои мувофиқ аз ҷиҳати боду ҳаво омодагиро ба роҳ монанд. дар назар буд ки ду варзишгари мо Баҳриддин Ғоибов ва Саид Ашраф Эшонов дар бозиҳои олимпии Пекин 2022 иштирок кунанд. онҳо ба мусобиқаи интихобӣ ки дар кишвари Туркия баргузор шуд сафарбар шуданд, аммо бо сабаби хуруҷи дигарбораи бемории коронавирус ду мусобиқаи дигар интихобӣ ки бояд дар кишварҳои Покистон ва Эрон баргузор мешуданд лағв гардиданд ва рохати варзишгарони мо ба олимпиада зери суол рафт. мо хостем назари масъулинро вобаста ба ин масъала бифаҳмем, аммо аз додани маълумот худдорӣ намуданд. хотиррасон мекунем ки варзишгарони тоҷик дар бозиҳои 23-юми зимистонаи олимпӣ дар Пхёнчхани Кореяи Ҷанубӣ соли 2018 низ иштирок накарда буданд. дар олимпиадаи Сочи 2014 тоҷикистонро Алишер Қудратов намояндагӣ кард, вале ӯ дар мусобиқаи лижаронии кӯҳӣ оид ба слалом ноком шуд. алишер Қудратов ки таҷрибаи бозиҳои олимпиро дошт, ҳоло корномаи варзишиашро қатъ намудааст. ӯ дар маросими кушодашавии бозиҳои зимистонаи олимпӣ дар Сочи парчамбардори ҳайати варзишии Тоҷикистон буд. дар бозиҳои зимистонаи олимпӣ солҳои 2002 дар Солт Лейк Сити, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 2006 дар Турини Италия ва 2010 дар Ванкувери Канада Тоҷикистонро Андрей Дригин намояндагӣ кардааст, аммо Андрей Дригин дар ин бозиҳо натиҷаи назаррас нишон надодааст. дар барномаи бозиҳои зимистонаи олимпии Пекин 2022 7 намуди варзиш, 15 равияи варзишӣ ворид гардидааст. иштироки беш аз 4000 варзишгар аз 95 давлати дунё дар назар аст. онҳо барои 109 маҷмӯи медалҳо мубориза мебаранд. муассисаи давлатии телевизиони варзиш ҳуқуқи пахши ин чорабинӣ бо нуфузи варзиширо пайдо кард ва аз 4 то 20 феврал бештари мусобиқаҳоро ба таври зинда ва бо шарҳи тоҷикӣ пешниҳоди мухлисон мегардонад.